Салом алейкум, ҳамдиёрони азиз. Имрӯз 6 декабри соли 2025 мебошад. Истодаам дар назди боғи себи Pink Lady Rosy Glow ва бо ҳамин мақсад ман аз ватан берун баромадам, ки ба шумо дарахтҳои мевадиҳандаҳои беҳтаринро ёфта биёрам. Ва омадам, аз назди ҳамин боғ гузашта, инро дидам, ин афсонаро. Ино бинед, афсона ҳаст, баргаш намондааст, фақат себ мондааст. Себро дар танаш бисёр мондааст. Бинед, чӣ қадар. Ина бояд камтар мекардан, калон калонтар мешуд. Хай, бисёри бад мондагиан. Дуруст аст, нағз аст, бисёр аст. Ҳамдиёрон азиз, чӣ гуфтанӣ ҳастам, ки имрӯз 6 декабр. Бинед, ки себ булаш истодааст, на яхдон дар кор, на амборхона дар кор, худаш истодааст. Шунидам, ки дар Тоҷикистон борон боридаасту камкам барф боридааст дар кӯҳистон. Бисёр табрик мекунам, ки дар Тоҷикистон камам бошад, борон боридааст. Мана ино себ, бинед, ки дар имрӯз дар ин ҷо истодааст. Ва ҳамдиёрон азиз, чӣ гуфтанӣ ҳастам? Шумо метавонед аз ҳамин себҳо боғҳо обод кунед, пулдор шавед. Ин себ ҳозир як килоаш на кам аз 10 сомон аст. Барои деҳқонҳо мегӯям ман, барои хӯрандао, барои деҳқонҳо. Барои дар хонаҳоятон аз ин себҳо дона, панҷ донаву 10 дона шинонед, ҳам мехӯред, истеъмол мекунед, ҳам бироварда дар бозор мефурӯшед. Яке аз себҳои беҳтарине, ки дар охирон вақт ино селексия бировардаган, номаш Pink Lady Rosy Glow. Ҳозир вақте хӯрданашудагӣ аст, вақти истеъмол карданашудагӣ аст. Ман ҳозир телефонро мегирам, бо худам нишон медиҳам ба шумо. Мана ин яктиша чинем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бибин, чӣ қадар бамазае. Бо қарс қарс, данг данг мекунад. Даруни ин пук не, дигар себо пук шуда рафтам. Бинед, ҳолем дар болои дарахт аст. Ҳамдиёрон азиз, ногуфта намонад, то пагоҳ, бисёр бисёр пагоҳи дигар, шумо метавонед дархост кунед, аз ин ман биёрам ба шумо бо пешпардохт 40 сомонӣ ниҳолаш ва дар такпайванде, ки сим намекашед, сутум намезанед, худаш худашро мехабад, аз ин калон мешавад. Ана хел беҳтарин себ ман барои шумо мебиёрам. Ҳатман шумо дархост кунед, аз наздик боз нишон медиҳам. Хай, бинед ин себро. Ин ҳам суб сурх шуда мондааст. Худо хоҳад, ман ҳатман аз ин боғ, аз ин себ боғ мекунам, 1 гектар дар ноҳияи Қабодиён, чунки заминамон дар ҳамон ҷо ҳаст, замини акам ҳаст. Ҳамон замина аз акам илтимос кардам, ки боғ кунам. Ина бинед, бастанашро гӯед. Ин себ худгардолудкунанда аст, яъне худаш худаш гардолуд мекунаду ва ҳар сол бисёр мебандад ва аз хурдиаш ба бастан медурояд. Ҳамин сол шинонед, соли дига мебандад ин себ. Яъне ҳам тез мебандад, ҳам бисёр мебандад. Хай, кани баҳоте, ки чӣ мегӯяд дар ҳамин себ? Такрор мекунам, такрор мекунам, то пагоҳ, бисёр бисёр пасфардо, то пасфардо ман дархостҳои шумо қабул мекунам, пулҳои шуморо мегирам ва ба шумо аз ин себ ниҳолашро мебиёрам. Дер накунед, дер накунед. Агар ман зиёд биёрам бедархост, ҳамин дусадта, садта, дусадта зурам мерасад, ки вай ба касе намерасад. Ман, ҳамдиёрони азиз, ина бинед, ин афсонаи моҳи декабри соли 2025. Ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи Худо бошед. Дар WhatsApp 900 00 44 89, 988 30 59 99 муроҷиат кунед ба ман ё ба писари ман. Мо дархост шуморо қабул кунему ба шумо аз ин себҳо биёрем. 900 00 44 89, 988 30 59 99. Пеш пардохт кунед 40 сомон. Баъд овардам, якумаш, ки ба ҳама намерасад, дуюмаш, ки баъд қимат мешавад. Дар паноҳи Худо бошед, Худо нигаҳбони шумо бошад.